Салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ҳамин хел як пироги осонакак ва камхарҷро тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин пирог ба мо лозим аст 2 дона тухм, 1 пиёла шакар, 1 пиёла равған, 1 коса ҷурғот ва 1 коса орд. Мо дар аввал 2 дона тухмро бо 1 пиёла шакар якҷоя мекунем то об шудани шакар. Вақте ки об шуд, мо кефирро яъне ҷурғотро меандозем ва нағзакак якҷоя мекунем. Баъд аз ҷурғот мо равғанро меандозем, нағзакак якҷоя карда, пас он каме ордро мегузорем ва як пачка разрехи телро бо ҳамин орд якҷоя карда нағзакак ҳамроҳ мекунем. боқимондаи ордро низ меандозем. ва нағзакак якҷоя мекунем. мо дар ин ҷо дар алалии тафдон гузоштем коғаз, шумо метавонед нагузоред ва ба муддати 20-25 дақиқа дар тафдон нигоҳ медорем ва метавонед ҳамин тавр хӯред. Ва мо хостем каме ороиш диҳем. Барои ороиш мо аз варенӣ ва сахарни пудра истифода бурдем. Чӣ хеле ки мебинед, мо кунҷои ҳамин пирогро буридем ва ороиш додем. Ана ҳамин хел. ба ҳама иштиёи таом ҳатман подписатсия кунед, лайкро фаромӯш накунед. Хайр дӯстони азиз, то видеои оянда.